кишоварзони ноҳияи дӯстии сиёсати аграрии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастури супоришҳои пешрои муаззами миллатро оиди самараноки оқилона истифода бурдани замин ва аз як замин гирифтани 3-4 ҳосил дарк намуда пайваста кӯшиш менамояд ки истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро зиёд намуда сабади истеъмолии мардумро бою ғанӣ гардонда содиёти бештари онро ба хориҷи кишвар баромонанд. Истифода аз агротехникаи муосир дар кишт ва парвариши зироатҳо дар баландгаштани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ заминаи боэътимод мегузорад. Кишоварзони ноҳияи дӯстӣ бо тавсияи олимону мутахассисон дар кишт ва парвариши зироатҳои кишоварзӣ аз усули зери плёнка истифода бурда ба ҳадафҳои хеш ноил гашта истодаанд. Ҳамасола хоҷагидорони ноҳия бозорҳои истеъмолии мамлакатро аввалин шуда бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ аз қабили карам, гулкарам, сабзӣ, лаблабӯи сурх, пиёз, помидору бодиринг ва полезӣ таъмин менамоянд. Бинобар иттилои масъулини раисати кишоварзии ноҳия имсол дар майдони 14271 гектар кишти зироатҳои кишоварзиро амалӣ намуданд. Мавриди зикр аст ки хоҷагидорони ноҳия дар самти кишт ва парвариши сабзавоти барвақтӣ аз қабили карам, пиёз, полезӣ таҷрибаи бою ғанӣ дошта ҳамасола дар фаровонӣ бозори истеъмолии саҳми худро мегузоранд. Дар ноҳия дар майдони 974 гектар кишти сабзавотҳо гузаронида шуда ки аз дурнамои пешбинишуда зиёд мебошад. То ба имрӯз хоҷагидорони ноҳия 4091 тонна маҳсулоти кишоварзӣ ҷамъоварӣ намуда вориди бозорҳои дохил ва беруни кишвар намуданд. мушоҳидаҳо нишон дод ки дар ҷамъияти деҳоти ҷиликол хоҷагидорон ба ҷамъоварии сабзавоти барвақтӣ машғул буда мақсаду маром доранд ки қиёс ба соли гузашта истеҳсоли онро зиёд намоянд. Хоҷагии тухмипарварии Эргаш Султонов дар ҷамъияти мазкур яке аз хоҷагиҳои калонтарин маҳсуб ёфта самти асосии хоҷагидорон пахтакорӣ ва сабзавоткорӣ маҳсуб меёбад. хоҷагии дорои 600 гектар замини корамёбӣ буда ҳар як қитъаи он самаранок оқилона истифода бурда мешавад. бо мақсади ғанӣ гардонидани сабади истеъмолии мардум дар майдони 6 гектар пиёз, 3 гектар помидору бодиринг ва қаламфури ширин, 50 гектар полезӣ кишт намуда айни ҳол подоши заҳмати кашидаи хешро ба даст оварда истодаанд. бинобар иттилои масъулини хоҷагӣ имсол ҳосилнокиро аз майдони 6 гектар пиёзи барвақтӣ ба 700-800 сентинери расониданд ки ин аз меҳнати аҳлонаи саҳмдорони хоҷагӣ далолат медиҳад. дар хоҷагии ҷамъоварӣ қаламфури ширин ва полезӣ бо маром идома дошта хоҷагидорон 700 тонна қаламфури ширин, помидору бодиринг ва зиёда аз 1000 тонна полезӣ ҷамъоварӣ намуда дар ин самт корҳо идома дошта интизори онро доранд ки қиёс ба соли гузашта истеҳсоли сабзавоти барвақтиро зиёд намуда дар фаровонӣ бозори истеъмолӣ ва таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми арзандаи худро гузоранд. мавриди зикр аст ки саҳмдорони хоҷагӣ ҳар як қитъа заминро самаранок оқилона истифода бурда пайваста кӯшиш менамоянд ки аз як замин то 3-4 ҳосил ба даст биёранд. баъди ҷамъоварии пиёзи барвақтӣ, карам ва дигар нави сабзавот дар заминҳои холишуда кишти такрории маккаи дон, лӯбиёгиҳо ва дигар нави сабзавотро баромондаанд. дар хоҷагии ҷамъоварии сабзӣ низ оғоз гардида аз майдони ҳар як гектар интизории онро доранд ки аз 300 то 350 сентинери ҳосил ба даст биёранд. хоҷагии тухмипарварӣ ба номи Эргаш Султонов дар ноҳияи дӯстӣ яке аз хоҷагиҳои серсоҳа маҳсуб ёфта аслан ба соҳаи пахтакорӣ ва сабзавоткорӣ машғул мебошад. чуне ки шумо аз наморҳо мебинед, дар майдони 2 гектар замин кишти сабзии баҳориро баромонда айни ҳол саҳмдорон подоши заҳмати кашидаи хешро ҷамъоварӣ намуда истодаанд. интизори онро доранд ки имсол аз майдони 2 гектар сабзии баҳорӣ ки кишт намуданд зиёда аз 350 сентинери ҳосил ба даст биёранд. ин аз он шаҳодат медиҳад ки деҳқонон дар самти парвариши сабзавоти барвақтӣ сол аз сол таҷрибаи беш пайдо намуда ҳамасола кӯшиш менамоянд ки бозорҳои истеъмолии мамлакатро бо маҳсулоти худӣ яъне бо маҳсулоти ватанӣ таъмин намуда дар фаровонии бозори истеъмолӣ ва дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми арзандаи худро гузоранд. хонумрӯзи ниёзӣ, ғайуршоҳи мардон, фирӯзи ҳусейн барои барномаи ахбор аз ноҳияи дӯстӣ.